ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 6 сотиқ замин, 2 бинои истиқоматӣ ки ба ҳазор ин ҳавлиро метавонед ба 2 ҳавлӣ ҳам тақсим кунед. Дӯстони азиз, бо мошин хонаям алиш мешавад варианти беҳтарин барои шумо. Якум кӯча аз роҳи Калон. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед, ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. Ва агар шумоам хонаи фурӯшӣ дошта бошед, пас ба рақамҳои барои реклама 907 1455 15 дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед. ҳавлӣ дар поёни Корвон ҷойгир мебошад. Аз ин тараф худи бозори Корвон ва аз ин тараф пости Чимтепа. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. бисёри бад гап мезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем, дӯстони азиз, ва якум кӯча аз роҳи Калон, якум, дуюм, сеюм хона. ҳам мараҳо то ҳавлия асфальт кардаги. Дӯстони азиз, маҳаллаи Гулбута 4 кӯча 1 хонаи рақами 8. ҳавлӣ дар умум иборат аз 6 сотиқ замини 4 кунҷа ва 2 бинои истиқоматӣ. Якум бинояш, дӯстони азиз, иборат аз 6 дархона, кладовкаҳо, тапчан, коридор, ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона. боз дуюм бинои истиқоматӣ ҳаст ки дар он ҷо 4 дархона, хори калон, мансард ва инчунин ҳоҷатхонаву ҳаммом. аз сабабе ки ҳавлӣ иборат аз 2 бино мебошад, варианти беҳтарин барои 2 оилаи калон аст. дӯстони азиз, метавонед ҳар дуятон, мисол агар акаву дудар бошед, якҷоя ҷамъ шуда ин ҳавлиро харидорӣ кунед. дӯстони азиз, ба 2 қисм тақсимаш карда зиндагонӣ кунед. нархи ҳавлӣ бошад 2 миллиону 99 ҳазор сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад, барои харидорҳои аниқ муомилаи хуб дорад ва алишам мешавад. дӯстони азиз, мошинам қабул мекунанд, мошинои қимат бошад, марҳамат, метавонед вариантотона пешниҳод кунед. хонаам қабул мекунад, марҳамат. дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона чун ҳар вақта дар рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг занед, пурсон шавед. дӯстони азиз, дӯстони азиз, боз хотиррасон мекунем, масоҳати ҳар ду бинои ин ҳавлӣ дар умум 500 метри квадратӣ мебошад. бениҳоят масоҳати калон. акнун мегузарем ба сабти дуюм бинои ин ҳавлӣ. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем, канали Dom TJ дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали мо дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 907 14 55 15. дар WhatsApp ё Telegram муроҷиат кунед. Dom TJ, рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. то боздид, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Dom TJ канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.